президенти собиқи ӯзбекистон Ислом Каримов аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолии Ӯзбекистон қурби пули миллии ин кишвар дар муқобили доллари амрикоиро зери назорати шадиди ҳукумат қарор дода буд. ин сиёсат боис ба он шуд ки дар Ӯзбекистон бозори сиёҳи асъор рушд намояд. феълан ҳукумат қурби расмии суми ӯзбекиро 4210 сум дар муқобили $1 муқаррар кардааст. вале қурби бозори сиёҳ хеле бештар аз он аст. мақомдорони бонкҳои Ӯзбекистон дар суҳбат бо хабарнигори Reuters гуфтанд, ки тибқи ҳисобҳои пешакии онҳо эҳтимол дар бозори озод қурби $1 ба 7700 сум ва ё каме бештар аз он мусовӣ шавад. дар қарори ҳукумат гуфта мешавад, ки низоми табодули феълӣ бо камбудиҳояш барои баъзе соҳаҳои саноат ва баъзе муассисаҳо шароити имтиёзнок фароҳам овардааст. бонки миллии Ӯзбекистон ваъда додааст, ки истиқрори пули миллиро ҳимоят хоҳад кард. вале акнун шаҳрвандон ва созмонҳо имкон хоҳанд дошт, ки бидуни маҳдудият пули хориҷӣ харидорӣ намуда, онро дар муомилаашон бо ширкатҳои хориҷӣ истифода намоянд. дар моҳи август ҳукумати Ӯзбекистон фурӯши иҷбории чоряки пули хориҷии истеҳсолкунандагони ватаниро лағв кард. дар арафаи аввалин солгарди марги Ислом Каримов ва яксолагии ҳукумати Шавкат Мирзиёев ном бурда гуфт, ки Ӯзбекистон сай хоҳад кард инзивои байналмилалиро коҳиш диҳад. Шавкат Мирзиёев, ки дар давраи ҳукмронии тӯлонии Ислом Каримов мақоми сарвазириро бар ӯҳда дошт, дар моҳи сентябри соли гузашта раисҷумҳури муваққат ва дар моҳи декабри соли гузашта президенти кишвари 30 миллион нафарӣ интихоб шудааст.